ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, дӯстони азиз, бародарони азиз, бародароне ки дар ҳамин канали мо, канали фикри шумо подписатсия кардаги дӯстони азиз, ба шумо як хоҳиш дорам, ҳамин наворо падилитсия кунед. Шояд касоне пайдо мешаванд ки дар шаҳри Екатеринбург ҳастанд ва айни ҳол бекор ҳастанд. дӯстони азиз, дар шаҳри Екатеринбург як бародари мо баҳри мо коре пешниҳод карданд. Ман бародарро хуб мешиносам, акаи Фозил ном доранд. дӯстони азиз, кори вай одам фасад мокри аст. ғайр аз кори фасад бо дигар корҳоро доранд. иншоалло дӯстони азиз, як бригадаи хуб шавед, одамое ки мақсад фасад краска мекунед. ман суратҳои ҳамон ҷои корро ози баҳри шумо чиз мекунам, бо як навори майда мешавад. дӯстони азиз, фақат як хоҳиш, ҳамин наворро падилитсия кунед. ман номераи акои Фозилро дар зери навор мегузорам. илтимос ҳамин наворро падилитсия кунед. шояд касоне пайдо мешаванд дар шаҳри Екатеринбург, як сабобро ҳам мегиред иншоалло. дӯстони азиз, ин расмое ки шумо мебинед, ин дар ҷои кор расм гирифта шудааст. дӯстони азиз, кор дар шаҳри Екатеринбург, дар тамоми мақсад районҳои шаҳри Екатеринбург. иншоалло ин бародари мо барои шумо метавонанд кор мақсад пешниҳод кунанд. агар шумо иншоалло корро пеш бурдед, барои шумо мақсад ҷои хоб дода мешавад. иншоалло боз ба документҳоятонро мақсад ёрдам мекунанд. насҷот пул хавотир нашавед. дӯстони азиз, ман ин инсонро хуб мешиносам. фақат аз шумо качествои кор, аз инҳо пули хуб интизор бошед. дӯстони азиз, наворро падилитсия кунед. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. ассалому алайкум дӯстони азиз.